Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Мардуми муҷи намо бинед дар куҷоем. Ина нигоҳ кунед. Ма як ҷой мед нишонтон метем ки ҷа ғалти. Ина ми лави ҷардаем а. Вообще нигоҳ кунед, тамошо кунед нишонте поина. Ина нигоҳ кунед чи хали наздикм, поён ихе поённо нишонте. Ина оз ман нишонтон метем бародар, нигоҳ кунед. Ина инҷара меган пистазор. Ина нигоҳ кунед пистора. И гарренем дастсёнка мумкин ки может быть ягон хеле страшна това меги ганда страшная бародар иҷа. Мо иҷа рафтесем оз амиҷои на ҳисоб боз сёмкатон мекунем пешои писта брасем. Она поина писта. Не писта десам он пеш писта мера ягон писта ёво мехирем ози. Ина бародар иҷа ҳама писта. Ин иҷаш вообще страшный бада. Иҷа бғалти тамом. Ина нигоҳ кунед. Хали ҷое ай тоба аҷоиб ҷое. Иншалло бародар ина нишонтон метем он тараф бо тарафи чи ай на уже бо аҷа наздиктар шудем мо. Тарафи поста. Ина раҳи чи буда онҷа? Короче ина камазо чи бурдесан онҷа? Сементзаводи чи меганша? Канатка меганша онҷа. Он светои хитоиё кор мекунанд он тарафта. На камазо нигоҳ кунед бурдесан шуна. Меги гаррени оводиштаги Тоҷикистонам. нигоҳ кунед кайф мекунед вообще роҳат. На авто нигоҳ кунед авто қадиш тестай. Бародаро ина барои шумо видеоҳои хуб бировардесен. Саломат бошед. Рафтем бародар ина поина мебарамтон оз нишонтон метем насиб боша. Агар ягон писта миста ёфтем ягон мушаки писта насиб боша меёвем ози. Саломат бошед. Майли алло нигаҳботон бародаро.